ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Хулосаи барномаи имрӯзаи мо ин аст, ки хонадони як бародари азизи мо оташ гирифтагӣ аст, сӯхтагӣ аст. Худатон хуб медонед, ки дар ин давру замон иморат кардан бениҳоят кори мушкил, як ҷойро обод кардан бениҳоят кори мушкил аст. Албатта барои он одаме, ки зиндагиашро ба зӯр мебинад ё бо меҳнати ҳалолу сангину вазнин мебинад, бениҳоят машаққатнок аст. Ба ҳамин хотир як бародари азизи мо, ном доранд Шириншоҳ, аз деҳаи Артучи шаҳри Панҷакент, як инсони хоксор, одами безарар, одами оддӣ, ҳамкасби мо, наворбардор аст. Дар тӯю маъракаҳо, ҷашну ҷашнвораҳои мардум хизмат мекунад. Аз нӯги хизмату заҳмати худаш корашро пеш мебарад. Ана ҳамин корро мегӯянд, ку қадри зар заргар бидонад, қадри зарро заршинос. Аз сабаби оне ки касбу кори мо низ наворбардорӣ аст, бениҳоят як коре аст, ки ба пеш рафтан мушкил аст, хестан мушкил аст. Зеро камтар маблағ ҷамъ мекунед, аппарат харидан дар кор, камтар маблағ ҷамъ мекунед, як тӯ як проблема мешавад, як тӯ як нобуд мешавад. Хулосаи гап, як кори серталотуми, серчигили, серғаму ғурбати, як бовар кунед, ҳамин кор аст. Ношукри неву аслан ҳамин хел кор аст. Ҳамин бародар ҳамин кор аст, яъне наворбардор аст дар тӯи маъракаҳо. Имрӯз хонадонаш дар гирифтааст. Ягон чиз мондагӣ нест. Умуман аз боло, аз поён то ба боло пурра харобшудагӣ аст. Аввалан худо мегӯям, ки хонадони ягон кас дар нагираду эҳтиёҷманд ба назди ягон дӯсту душман ва ягон марду номард нашавад одамизод. Аммо имрӯзҳо, ки дар пешонаи ҳамин одам ҳамин чиз, ки насиб карда будасту навишта шудагӣ будааст, хонадони ҳамин одам дар гирифтааст. Биёед дасти кӯмаки худамонро дареғ надорем. Баъд дар мардуми худамон як чиз маъмул шудагӣ аст, ки фикр мекунанд, ки фақат 50 сомон ё 100 сомон ё аз 100 боло партофтан лозим бошад. Ин гуна нест. 5 сомон, 10 сомон, 20 сомон, ҳар чизе ки метавонад, ман хоҳиш мекардам, ки дар картаҳои рақаме, ки дар зери экранҳо мебинед, гузаронида бошед. Ба номи Шириншоҳ NR аст. Рақамҳои картии худашон аст. Камакак ҳам бошад, тасаллои дилашон шавад ва аз ҳамин мушкилот берун баромада бошанд. Имрӯзҳо ман як чизро ногуфта намонам, ки мардуми деҳаи Артуҷ як мардуми ба ору ба номус, ба нангу хундоре ҳастанд, ки албатта ин бародари азизи моя дар нимароҳ намегузоранд ва ман мебинам ҳамин баъза роликҳоя барои ман мефирсонанд, ки дар хонадони ҳамин шахс ҳашарҳо ташкил кардаву хонадонашонро аз тамоми ҳамун сӯхтапораҳо тоза карда истоданд. Ва ман боварӣ дорам, ки худи ана ҳамин мардум хонаи ин одамро побарҷо рост кардаву дар деҳоҷо ҳамин чиз маъмул шудагӣ аст, ки ҳамдеҳаи худашонро дар нимароҳ намегузоранд. Аммо боз ба ҳар ҳол ягон чизу чорааш мондагӣ нест. Мардака пурра хокистар гаштагӣ аст. Ба ҳамин хотир шояд ки ин имтиҳоне бошад дар назди мову шумо, ки шумо ин ролика тамошо кардед ва 10 сомонам гузаронед, агар ҳамон чиз як мавқеи худаша мегирад. Ва мо ба бародари азиз Шириншоҳ сабри ҷамил ва мехоҳем, ки дар оянда як шахси муваффақу музаффар шуда бошанд ва имрӯзҳое, ки рӯзҳои сахтиву сангин дар пешурӯашон омадааст, ба гӯшаҳои фаромӯшӣ рафта бошад. Зиндаву саломат бошед, кам нашавед. худои илоҳӣ дар потон хор нахалад.